Салом алейкум. Салом алейкум бачаҳои ҳиҷомактӣ, бародари муҳоҷир. Як бародар омадаем ки бовар кун. Хошад десим. Куч суратган ку бачаҳоро мебинем мебинем. Куранга. Ихе каҷалашида худа. Бисиш. Хелаши чӯ каде хешиде куя нахалка? Кам тарам я кори нагуз дада. Кори нагуз чӣ буд агун баъзин шуд. Санг шуд, санг чӣ буд? шахсоне ки хоҳиши гузаштани сарҳади Қазоқистонро аз шаҳри Москва доранд, барои шумо беҳтарин компанияро тавсия медиҳем. Компания дорои мошинҳои замонавӣ аст. Шуморо омада аз ҷои зистатон гирифта ба сарҳади Қазоқистон бурда ва соғ саломат бо хоси Аллоҳ оварда мерасонанд. Дар документҳо ягон мушкилӣ бошад худашон ҳал мекунанд. Ва хубии компания дар ин аст ки барои занҳо имконияти рафтанро дода аст бо мошинҳои махсус ва ронанда зан мебошад ва аз номи шабакаи доктор Бахтиёр гап занед барои шумо тахфиф карда мешавад. Маълумоти бештар ба рақамҳои рӯи экран буда тамос бигиред. Чанд рӯз шуд? Наам я дуруст шуд. Дуруст шуд, кор кардед бекори дуруст. Намачо хай дуогу бошем. Чанд солаи? 21. Чанд эталда? 2001. 2001. Якҷо мешавад? Ҳисоб. Дар Москва кор менед? Хай чикен сарш мекунем шумо. Биштар. Фона пешо. Я кашта бахте. Кажа. Пошам калта дуруст шуд. Пошам аст неста. Лад мехрай ҷо? почта бардошта метунӣ? Билам бардор? Не, хеле яча аз он бардор. Намешава? Ишам. Ишам чико? Онаga makka va shular kerak. Qachli bichlar. Tamam, hozir. Yo'q, chiqma. Nima bo'ldi? Bo'ldi. تو خامه گیش کنیست کدی؟ نه نه. در کجا؟ آرام چی رفته بزرگ. بزرگ بگم. وسط. کاملا چی دیگه؟ من علیکم. که مایک تپوش. نفسه. ای ماشاءالله. ترمیم سخت شدی. دوباره که بسیار. بسیار بربی. کجا دقیقی؟ نه دقیق. بار بیو. بار بیو. بار بیو. اش. نه خیلی نه نه تأثیر مون. راستش کن. Спасибо. Так, сейчас смотрим. Есть масса. Сарт. Tamam. Bakış biz. Bakış. Boşum kal dedi. Güzel olsun. Sabırım. Süper bardan. Ses kapı var. Sonra. Yes. Hadi suç kaldı. Suç bulamam. Aynen ince şu falan ince. Ses kaldı. Sağ ol. Ne kaşın? Ne rahat. Evet. Bir cinsen. Ajit prikosan. Sametni? Utoska. Uçu da ustu. Myş. Nasz. Pois. Marcha.
Кухе, ҳаҷот хеф кун. Дам гарсиз кун. Баша рост шидӣ ҳо? Ҳа? Ина хироман шифот бита. Намегар бача исори. Чӣ кала? Аршин чӣ кала? Соз шидӣ? Кӯ бишин бихез ку? Но қапидай хе. Ана хе хамша қабиш наметунӣ? Чили пота қабил наметунӣ? Ина. Машалло. Пота ку бардор ку. Ина ток. Аввал омаду. Вообще кажалар бар. Нигар чӣ кала рост шидага. Уҷа фигурошам. Бандам. Исус гурах гаку. Састяна чӣ хел буд? Чӣ хел буд? Ҳозир чӣ хел шидӣ? Ҳечиш? Ҳозир соц шуд. Сад сфои шидӣ. Иншолло ҳама наза. Ман чӣ гуфтани ба бародаре ки айҳон тер тамошо дорам бачакҳои Бачаҳое ки ҳамин дар ғарбиян, ҳамашон биёянд як бор массаж бигирам, бо хела соз мешаванд. машалла машалла. Ҳама одаме ки мегӯянд дурӯғ ин кори ман чӣ гуфтани ба Дурӯғ нест. дурӯғ нест а? ҳақиқатан рост. Ака худ мегӯяд чи? Сарфриза. Ин ака шоидаи ба филм чандум касаи ба филм чорум панҷум бемора тамошо кардеса штами ай Тоҷикистон омадага. Урам тавобат магамҷа хайки худаман ки шифо жуфта. Иншолло ин бародарам одам шифо дида ба шоид буд ки шифо мана буд. Бо саве дод ки амира видео кунед и биёяд касалашо аз бина. Иншолло хай худаман шифои камита.